Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Чанд рӯз пеш топови ҷангвари UFC Майкл Чендлер дар яке аз интервюҳои худ гуфт ки ният дорад ки дар ҷанги навбатии худ бо рақибони топ-5 вазни сабуки UFC вохӯрад. ва ҳамчунин Чендлер илова карда гуфт ки бо Ҷастин Гейҷ ҷангидан мехост. баъди ин суханҳои Чендлер Дана Уайт қоил шуда гуфт ки ба ӯ чунин муҳориба маъқул аст, аммо ҳозираш да Оиди ин чиз маслиҳат кардагӣ нестанд. биёин суханҳои Уайтро гӯш мекунем. ин муҳорибаи хуб аст. дар вазни сабук барои Майкл муҳорибаҳои хуб зиёданд ва яке аз онҳо муҳориба бар зидди Гейҷи аст. мебинем мо ҳозираш да барои ин муҳориба ягон маслиҳат кардагӣ нестем, аммо фикр мекунем ки ин муҳориба маъно дорад. ин муҳорибаи шавқовар ва конкурентӣ мешавад, гуфтааст Уайт. хотиррасон мекунем ки ҳам Майкл Чендлер ва ҳам Ҷастин Гейҷ ҷангҳои охирони худро барои камарбанд гузаронда мағлуб шуданд. Чендлер дар ҷанг бар зидди Оливейра, а Гейҷи бошад дар ҷанг бар зидди Ҳабиб Нурмагомедов. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки барои ҷанги унвонӣ Ҷастин Гейҷ бояд ҳадиақал як ғалабаи дигар ба даст биёрад ва ҳозираш да ягон довталаби 100% барои камарбанди вазни сабук нест. агар ки Дастин Порье Конор Макгрегора зана, пас ӯ аз ҳама зиёд сазовор аст ки барои камарбанди вазни сабуки UFC бо чемпион Чарлз Оливейра ҷанга, чунки ӯ ягона ҷангваре ҳаст ки баъди мағлубият дар ҷанг бар зидди Ҳабиб Нурмагомедов тавонист ки боз ду ғалабаи дигар ба даст биёрад. шаби гузашта турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки дар ҷанги асосии турнир ду топови ҷангвари UFC дар вазни 61 кг Коди Гарбранд ва Роб Фонд вохӯрданд ва дар ин муҳориба Роб Фонд дар ҳама мавқеъ бартарии калон дошт ва бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард ва акнун ӯ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуд, а барои Гарбранд боша ин чорум мағлубият дар 5 муҳорибаи охира шуд. хотиррасон мекунем ки Коди Гарбранд бо рекорди 11-0 чемпиони UFC шуд ва баъд 2 маротиба дар ҷанг бар зидди TJ Dillashaw шикаст хӯрд, 3 маротиба бошад дар ҷанг бар зидди Педро Мунес ва баъд чанд муддат танаффус гирифта боз ба қафас баргашт ва дар охири дуюм раунд Рафаэл Асунсаоро ба нокаути хеле вазнин рӯй кард. аммо дӯстон, чӣ хеле ки мебинем ӯ боз шикаст хӯрд дар ҷанг бар зидди Роб Фонд. дӯстон, ба фикри шумо Коди Гарбранд боз чемпион шуда метавонад ё ин ки вақти ӯ аллакай гузашт? чемпиони UFC дар вазни нимёна Камару Усман гуфт ки Конор Макгрегор дигар ҷангвари сатҳи ҷаҳонӣ нест ва ӯ дар баландӣ танҳо аз рӯи забони дарозаш қарор дорад. Конор ҳоло ҳам қувваозмоӣ карда метавонад, аммо ӯ дигар Макгрегори пешина нест ки дар ду вазн чемпион шуда буд. ҳозир ӯ ҷангвари оддии сатҳи миёнаи UFC аст. агар ки дастоварҳои пешина ва забони дарози ӯ намешуд, пас ҳозир ягон кас ӯро аҳамият намедод. ӯ ҷангвари оддие ҳаст ки пули зиёд дорад ва дар гирди худ хайпи калон дорад. дар гузашта Конор ҷангваре буд ки дар ҳақиқат ҳама ӯро эҳтиром мекарданд. ман гуфтанӣ нестам ки мо набояд ӯро эҳтиром кунем, не ки ҳозир ӯ ягон чизи махсус надорад. Макгрегор танҳо забони дароз дорад. акнун ҳозир ӯ ба ҷои ҷангидан бисёр гап мезанад, гуфтааст Усман. дӯстон, шумо бо суханҳои Усман розӣ ҳастен ё не? оё Конор ҳозир ҷангвари сатҳи миёна аст ё ин ки ҳоло ҳам ҷангвари сатҳи баланд аст? метавонем фикротона нависен. чемпиони UFC дар вазни ним вазнин Ян Блахович оиди таҳдиди Хамзат Чимаев фикроша баён кард. биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ман намефаҳмам барои чӣ то ҳол одамо маро оиди Хамзат Чимаев пурсон мешаванд. ин чиз ҳайратовар аст. ҷангваре ки ҳоло дар UFC бо ягон рақиби сахт вохӯрдагӣ нест, не ки одамо доимо оиди ӯ гап мезананд. дар ин кор ӯ худро хуб нишон додааст. аҳсан. ман медонам ки ин бизнес чӣ гуна кор мекунад. ман мехостам ки дар Твиттер оиди Дэниел Карме суханҳои бад нависам, не ки фаҳмидам ки ман бо дигар одамҳо чунин рафтор карда наметавонам. вақте ки ту мегӯӣ ки рақибро мешиканӣ, ин ягон кори бад нест, не ки вақте ки ту лақиданро сар мекунӣ ва мегӯӣ ки дар UFC 3 камарбандро мегирӣ дар ҳоле ки ту ягон камарбанд надорӣ, ин кори хеле аҷоиб аст. агар UFC ин ҷангро ташкил кардан хоҳанд, пас ман тайёрам, не ки дар аввал бигзор ки ҳадиақал ӯ дар вазни нимёна соҳиби камарбанд шавад, гуфтааст Ян. дӯстон, чӣ хеле ки аз видео пешина медонем, Абдурозик ба президенти UFC Дана Уайт
муроҷиат карда гуфт ки ба ӯ як шанс диҳа, як муҳориба диҳа ва дар пресс-конференсия журналистҳо суханҳои Абдурозиқро ба Дана Уайт расонданд ва гуфтанд ки Абдурозиқ бо UFC шартнома бастан мехоҳад. Дана Уайт бошад дар ҷавоб чунин гуфт: Дана Уайт, ба ман муҳориба деҳ, илтимос. И хеле аҷиб аст. И чӣ буд? ӯ ба ман чӣ гуфт? ӯ барои ҷанг бо ман тайёр аст, аммо ӯ дар формаи ҷангӣ нест. Бечора бача. Ана ҳамин гуна буд реаксияи Дана Уайт дӯстон. Ва ҳамамон медонем ки дар UFC нест вазне ки Абдурозиқ баромад кунад. Мақсади Абдурозиқ ҳамин буд ки Дана Уайт ӯро бина ва барои боз ҳам калон кардани аудиторияи Абдурозиқ ин кори хеле хуб мешуд. ва чӣ хеле ки мебинем дӯстон Абдурозиқ ба мақсадаш расид. ва дӯстон ман фикр мекунам ки муҳим он нест ки Абдурозиқ дар UFC баромад кунад. муҳим он аст ки суханҳои ӯ то Дана Уайт рафта расид. дӯстон ҳатман фикротонро нависен дар канал обуна шавен то видеоҳои нав хонободу сарбаланд бошен.